анамияи проектуш чиқар дестен проекти хонаи 12-10 гем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира геми хонара 1.5 риад ҳисоб кардагем ва перегородкора 1 града ғишти пухта ҳисоб кардагем. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯза видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. ҳамон проекта мо расходша аз 0 то бучуша ҳисоб кардагем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамон хонаро бинен. чиқадр ки диден ҳамон сурата ин ҳамин хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор диден бародаро, анамияи проектуш чиқадр дестен проекти хонаи 12-10 се ҳуҷрагай бания дорад, як калидор дорад. ин тарафта меҳмонхона места, ин тарафта спални детский. русти ки калидорда бания местад. чиқадр дестен размеруш ҳамаш ҳастай. хонаҳо 5.40 ба 2.90, меҳмонхона 6.20 ба 3, бания 2 ба 2 ва калидор 3.80 ба 2. анан проекта бародаро мо полни расходша 0 то бучуша ҳисоб кардагем. боз ҳамаша ба шумо гап мезанем. ду вариант қати ҳисоб кардагем бародаро. як вариантуш ҳамин монолит ва як вариант дигараш бе монолит. имрӯзи ҳамаша ба шумо гап мезанем. расходи фундамент бародаро, общи фундамент 57,4 пагони метра, 70-40 рехтаган, семент 60 халта меравад, 42 сомонӣ 2520 сомон, арматур 40 дона меравад, 20 сомонӣ 800 сомон, арматури 12 кай. шебен як камаз меравад 60 сомон, хум як камаз меравад 300 сомон, санг 2 камаз меравад 400 сомонӣ 800 сомон ва сим 5 килограмм барои армирovat кардан 15 сомӣ 75 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамон фундамина 30 сомонӣ мерезан 70-40 як пагони метрша 1722 сомон суми устопули мешавад. общи расходи фундамент бародаро 6817 сомон дар фундамени ҳамин хона расход мешавад. ана инҷа бародаро расходи монолитша, мисол касоне ки монолит кардани бошанд, ин расходиш ҳастай. расходи монолит дар 84 квадратни метр мешавад, 20 сантиметр баландиша рехтаган. арматур 350 дона меравад, арматури 18 40 сомон, 40 сомонӣ 14000 сомон меша. семент 80 халта меравад, сементи 500 42 сомон 3360 сомон, сим 20 килограмм меравад 15 сомонӣ 300 сомон, шебен як камаз меравад 800 сомон, хум 2 камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон. устопули бародаро як квадратни метри амура 25 сомонӣ мерезанд 2100 сомон суми устопули монолит мешавад. общи расходи монолити ҳамон хона бародаро 21160 сомон дар монолити ҳамин хона расход мешавад. ҳисоб касоне ки монолит кардани бошанд метавонанд бо монолит кунанд. расходи стенаш бародаро бо ғишти пухта ҳисоб кардагем 1.5 риада 3 метр баландиш. фақат куруги ҳамин хонара 1.5 риад ҳисоб кардагем ва перегородкора 1 града ғишти пухта ҳисоб кардагем. ҳозир ҳамаша гап мезанем чанд дона дарми расход мешавад. ғишти пухта 22000 дона меравад, нархи ҳозира қати 65 дирҳамай 14300 сомон суми ғишт мешавад.
سیمن 70 خالته می رود 42 سومونی 2940 سومون. سیتکا دو رولان می رود 200 سومونی 400 سومون. تول دو رولان می رود 70 سومونی 140 سومون و قم دو کماز می رود 300 سومونی 600 سومون. устопули бародаро як ғишти ҳамун хонаро 35 дирҳамӣ мечинанд. обши ҳамун стена расходи устопули 7700 сомон суми усто мешавад. иток 26080 сомон дар стенаи ҳамун хона расход мешавад. расходи киришаша гап мезанем. расходи киришаи конверт меша дар хонаи 12-7 шифр. тахтаи дастак страпила бародаро 6 метра 050 баруш 15 50 дона меравад 100 сомони 5000 сомон мешавад. тахтаи таи дастак бародаро болои девол таи дастако меистад 6 метра 025 200 баруш 15 10 дона меравад 48 сомони 480 сомон мешавад. тахтаи чорни бародаро 6 метра 25 200 баруш 10 90 дона меравад 30 сомони 2700 сомон мешавад. тахтаи стойкаи кириша бародаро барои кроват тайёр кардан 6 метра 04 сараковка баруш 15 40 дона меравад 87 сомони 3480 сомон мешавад. рекаи падшифер 6 метра 5 40 дона меравад 28 сомони 1120 сомон мешавад. шифери тоҷикӣ мо ҳисоб кардагем бародаро 80 дона меравад 3 шифер серада шифер 50 сомони 4000 сомон мешавад. мех обши бародаро 20 килограмм ҳисоб кардем. мехи беҳтарин 12 сомони 240 сомон суми мех мешавад. устопули бародаро як шифери ҳамун хонара 25 сомонӣ мезананд 2000 сомон суми устопули мешавад. обши расходи киришаи конверни дар ҳамун хонаи 7-12 19020 сомон дар киришаи ҳамун хона расход мешавад. расходи фундамент 6817 сомон. расходи монолит 21106 сомон. расходи стена 26080 сомон ва расходи кириша 19020 сомон мешавад. обши расходи ҳамун хона рамкаш бародаро бо монолит 73077 сомон мешавад. бе монолит 51917 сомон дар ҳамин хона расход мешавад. то будшавиша фақат рамкаш ҳамин қисм расход мешавад. ин буд бародаро видеои имрӯза, проекти имрӯза. мехостум ба шумо гап занам. проекти хубай, сеҳуҷрага, камрасход. метавонем касоне ки бо ин проект маъқул бошад номерои ватсап дар описани видео мешавад. нависен бо суҳбат мекунем. бо хир дар қанои аллоҳ бошем. видеои моро дастгирӣ кунем. то видеои оянда худованд нигаҳбонатон бошад. агар видеои мо ба шумо махуш боша ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. касоне ки подписатсия накардагиянд дар канал подписатсия кунед, лайк монед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.